Полоснула, молодец. ассалому алайкум, духтарои азиз. шоми ҳамагитон ба хайр бошад. онҳое ки дар дигар минтақаҳо зиндагӣ доранд, дар дигар давлатҳо, мумкин шаб бошад, мумкин рӯз бошад. хулоса ба ҳаматон саломи гарму ҷӯшон. ба ҳаматон як шаби хуш хоҳонам, таби болида хоҳонам. духтарои азиз, эфири имрӯзаи мо эфири боз ҳам дастгирӣ мешавад. Дастгирии яке аз духтарои командаи мо, яке аз духтарои активни командаи мо. мо ҳамроҳи гурӯҳи духтаро тасмим гирифтем ки як нафар духтари активашкамона дастгирӣ кунем ва як хемохема тӯҳфа кунем. Як хемохем тӯҳфа ба як нафар меравад ва ба нафари дуюм бошад балҳо ба кабинеташ меравад. Яъне кабинети як нафара фаъол мекунем ва барои саломатии нафари дигарӣ хемохема равон мекунем духтаро. ва чун ҳарвақта дар командаи мо ана ҳамин розыгриши дастгирии якдигар ҳаст. онҳое ки то ҳол номнавис нестанд ба ширкати бонуфузи атомӣ, марҳамат духтаро, ба командаи мо бо мо ҳамкорӣ кунед. рақамҳои телефонии ман дар ҳамин охири ҳамин навор мешавад, охири ҳамин эфир, ва барои кор метавонед нависед, бо ман ҳамсӯҳбат шавед. акнун биёед сар мекунем розыгришамона. 30 нафар дар розыгриш иштирок мекунанд духтаро. 330 рублӣ намирок харидорӣ мекунанд ва як нафар бурд мекунад. як нафар бал бурд мекунад, нафари дигарӣ бошад хемохем бурд мекунад. акнун духтаро сар кардем. ҳозир ман аввал мебинам ки кани ана духтарои азиз 30 нафар бозӣ мекунанд. ана ҳозир рандома настроить мекунем барои 30 нафар приложенияи рандома. баъд бозимона давом медиҳем. ана приложение рандом, число от 1 до 30. ана духтарои азиз сар кардема. бисмиллоҳ гуфта сар мекунем. рақами 12. рақами 12 ман дар ин ҷо менависам ки рақами 12. рақами 12. так, рақами 12. зуҳро ном хоҳари мо. зуҳро. ҳозир мебинем ки шудан. ана духтарои азиз як нафар зуҳро бурд кардан. ҳозир ҳамин рӯз ман группава равон мекунам. кабинети ҳамин хоҳари мо зуҳрова 60,000 бала мезанем ва тӯҳфа бошад барои меҳринисо ном як хоҳари мо равон карда мешавад. духтарои азиз, акнун биёед камтар оиди кор барои шумо маълумот диҳам. кор дар ширкати атомӣ духтаро беҳад осон аст. кор тариқи телефон аст, тариқи муаррифӣ кардани маҳсулот аст духтаро. ва вақте ки шумо регистратсия мешавед, аз шумо ғайри фаъол будану як маротиба кабинета фаъол кардан дигар ягон чиз талаб карда намешавад. яъне ки монанди балои ҳар моҳа, балои ҳар
14 рӯз пас, 15 рӯз пас не духтаро, танҳо командатон кати кор мекунед. ва дар ин ширкат духтаро шумо метавонед маҳсулотҳои босифата дастрас кунед. Ман доимо мегӯям ки гел для душаву собуну посудашувака шумо метавонед аз Яндекс Маркет харидорӣ кунед. Нархи беҳад арзон кати 100 рубл, 80 рубл ба пур гел для мытья посуды барои посуда шудан. Гел Валберису аз ону ин чизо 5 литраи шумо метавонед 300 рубле бихаридорӣ кунед. Нормальный гел для душа истифода бурда мешавад. Ба ҳамин хотир чӣ гуфтаниам духтаро, дар ширкати Атомид дар ҳақиқат маҳсулотҳое ки саломатии шумоя барқарор карда мешавад истеҳсол мешавад. ба ҳамин хотир марҳамат биёед барои саломатии худатон харидорӣ мекунед, барои метавонед кор кунед. кор беҳад кори осон аст ва дар рӯзҳои наздик духтарои азиз худо хоҳад амин 1 моҳ 1.5 моҳ пас дар Тоҷикистон кушодашавӣ мешавад. ба ҳамин хотир духтаро дилмонда нашавед. Онҳое ки аз Тоҷикистон регистратсия шуданд, коратонро давом додан гиред, кабинетатонро 1 маротиба фаъол кунед, командатонро созед, худо хоҳад кушода мешавад. акнун духтаро ман мехостам як дусе чиз, дусе либос барои худам харидорӣ кардагӣ будам. Мехоҳам барои шумо нишон диҳам. Агар бароятон писанд биёяд, метавонам артикулаша дар описанияи видео монам. Барои худам сумкаи зимистона заказ кардам ва кардиган харидорӣ кардам. ҳозир барои шумо нишон медиҳам. Так, Ганҷина Бону, ассалому алайкум, чӣ хел буд ин розыгриш, камтар мегуфтен. Ганҷина Бону, ин розыгриши як нафара кабинеташа фаъол кардан буд. Зуҳро ном хоҳари мо бурд кардан, ана ҳамин гуна розыгриш. Так, Суро Ғафорова, ассалому алайкум апаҷони ширин сухани ман, машалло, Зуҳро хоҳари ман, Зуҳроҷон табрик. О беҳтарин хоҳари Сороҷон бурд кардан. Зуҳроҷон муборак шавад, беҳад шод ҳастам. Настенька хон, Настеньку зови. духтаро, ҳозир ман кардиган харидорӣ кардам, барои шумо нишон медиҳам. Баъд боз дигар чизон пагоҳ мебиёд. Валберис ба як гала чиз заказ кардам барои фарзандо, барои худам. Настю, бери со стола кардиганы мои поставь, пожалуйста, и вместе с шарфом вот этим тигровым я покажу девочкам. духтарои азиз, шумо ҳамматон саломатиётон хуб, аҳли оила ҳамма тинч. фарзандои ман касал, ду фарзанди ман Лиза кати Маликабону касал. ана инҷа духтаро, ана ин хел вай заказ кардам барои як сайт гуфтагӣ будам ку шумо, сайти беҳад чизош арзон. ана ҳамина харидорӣ кардам, 600 рубле будааст, беҳад маъқул шуд. Эвкалипти искусственный маъқул шуд беҳад. баъд ана ин хел ороиш додам кухнима духтаро. ана ришташа гирифтам дар кор, ва так ана ми хел ороиш додам. гулҳои искусственный кати. ана ин гул искусственный не, лекин гули тар, гули настоящий. ана инҷа духтаро кардигани ман аз Валберис харидорӣ кардам, беҳад маъқул шуд духтаро. ҳамин хел нежный, ҳамин хели ман дублёнкаям дорам духтарои азиз. ана ҳамин точно ҳамин хел расцветка дорад. ҳамин расцветка беҳад маъқул шуд. замочек дорад, карман дорад. ана ҳамин хел нархашам нархи нағз духтаро 4500. беҳад нархи нағз кати. ин шарфик тоже да. ана ин бошад духтаро, кардигана бинед, беҳад ҳаминам маъқул шуд. пушташ ана ин хел стёганый мегӯянд. инҷаш замочек дорад. И пад ин кардиган духтаро кроссовкиам заказ кардам. Кроссовки моли наомадааст, лекин баъд медонед ман ба остинаш маъқул шуд. ана ин хел шарфик дорад барои сиёҳа камтар кушод кардан. ами хел шарф кати. баъд ана ами хел кроссовкиам заказ кардам, чтобы комбинировать карда пӯшам. Подержи, я покажу эти рукава какие. Остинаш маъқул шуд духтаро. медонед чиш маъқул шуд? ина бинед остинаш. ана ин хеле
вай дорад духтаро. Беҳад маъқул шуд. Тирамоҳ ба вақти баҳор ба аввали баҳор ба беҳад удоб духтаро. Анами хел маъқул шуд. Ҳамин остинош маъқул шуд ман ба беҳад. Ва якта сумка заказ кардам. Ман акнун духтаро барои чи ин чизҳо нишон медиҳам. Барои онҳое ки ҳастанд занҳое ки мисол чизҳои арзони босифат мекунанд. Ман чизи қимат намегирам духтаро. Ман барои худамам, барои фарзандомам чизе ки барои ман удобна, барои пӯшидани ман форам, қулай, бароҳат бошад бад мегирам. Ман ба зарур не ки ҳамин чиз 10 000 бошад, 15 000 бошад, 20 000 бошаду ман хеле либосои нархаш ба шуда намегирам духтаро. Качествои хуб бошад, нархи дастрас бошад. Мисол ман шӯбаи қиматам дорам, пальтои қиматам дораму барои ман анами чиз удобна, қулай. Анаи хел вай дорад. Астар подклад дорад. Беҳад удобный, сабу как бо. Ана духтаро, анаи хел длинашам нормальный. Длинашам нормальный, размери 54 заказ кардам духтаро. Хулоса ин боз сумка. баъдан духтаро сумка харидорӣ заказ кардам, харидорӣ кардам. Производство размер 56-58 каста. Турецкий ба фикрам духтаро, агар донистанӣ бошед производствои чи. Баъдан духтаро аз анаҳамин заказ кардам сумка дар дохили пилник сумка. Ман фикр мекунам ки вақте ки ҳамин сумка ё кашелёк дар дохили пилник бошад, ин дар бораи он далолат медиҳад ки чизи босифат. Ана ин хел сумка заказ кардам духтаро. Ина майдачашам дорам. Зимний, ин сумка зимний. Майдачашам дорам. Калонашам гирифтам. Ҳозир майдаша нишон медиҳам. Ина майдаш духтаро. Нархашам беҳад нархи арзон 1900 рублей духтаро. Ман ҳамин ҳар сезон дута сета сумкача мегирам. Барои худам ҳамин удобный бошад. Самый главный. Анаин аз дарун анаи хел вай дорад. Карман дорад. Через плечо, через китф гирифта мешавад ин сумка духтаро. Ана ҳамин духтарои азиз, обновкаҳои ман. Боз кросовки заказ кардам. Барои Амина дусе чиз заказ кардам. Биёд пагоҳ барои шумо боз видео мекунам ё ки эфир мекунам духтаро. Убери нас, пожалуйста, повесь в шкаф мне. Ана ҳамин хел духтарои азиз. Акнун ваётона хонам смс-отона. Ассалому алейкум. Хоҳарҷон, артикулаша монӣ. Албатта мемонам. Дар описанияи видео артикули ҳар сеи ҳамин чизо ман мемонам. ҳамин ваяма. Так, беҳтарин апаҷон рӯзҳои навз бапӯшед. Муборак шавад. Раҳмат, раҳмат хоҳари азиз. Саломат бошед. ҳозир духтаро смс-отона хонам. Апаи Зуҳроҷон табрик. Ассалому алейкум апаҷону. Ва алейкум салом. Атоми ба пеш. ассалому алейкум аз Тоҷикистони азиз. Доимо сарбаланд бошед. Ва алейкум салом. Саломат бошед хоҳари азиз. Маҳфуза Раҳимова. Ассалому алейкум. шаби ҳамагӣ ба хайру шодӣ бошад. Ва алейкум салом. Салом алейкум. Барои чӣ келинатонро ту мегӯед? Так, Марупови навиштагӣ. Салом алейкум. Барои чӣ келинатонро ту мегӯед? Барои он ки келинам не духтарам. Духтар қабул кардагӣ ҳастам, ба ҳамин хотир ту мегӯям. Вақте ки агар келина бегона қабул кунӣ, шумо мегӯӣ. Ба ҳамин хотир хоҳари азиз ё апаед хоҳаред намедонам, лекин ман ҳамин хел қабул кардагӣ, фарзанд қабул кардагӣ. Салом алейкум апаҷони Рудобаҷон. Апаи Рудобаҷон насиб
ناز بپوشید تمنا. سلامت باشید تمنا جان. شما بهترین تمنا. سلامت باشید تمنا جان. شما بهترینین. اپا جان مبارک شود، نصیب کنه رسول ناز بپوشید. دخترای عزیز، برای همین فکر نکنید که من کلنما اگر تو گفته صدا کنم یا که شما نگویم این درباره آن دلالت نمیدهد که من کلنما دوست نمیدارم. من کلنما بهت دوست میدارم. کلنما صمیمی معامله میکنیم. کلنما به همین خاطر شما تماما پریژوت نکنید، تماما خودتون نزدیک نکنید. همش نقص. السلام علیکم اپا جان. من زهرا رحمتی کلان اپا جان. شما با اپا جان شما بنیز رحمت. زهرا جان سلامت باشید خواهر عزیز. به حد شدن برد. رحمت برای تبریکات ها. سلامت باشید. یکم بار برد میکنم. به حد خرسند هستم. انا زهرا جان دیدید یکم بار برد کردید. همه هم انمی خیل برد میکند. نوبت کتی دخترها همش نوبت کتی. انا همین دخترای عزیز. کلنم که پسرم همینجا آمدگی بود ها زیرک رفت و یا رفتن که افیره سر کردم. tak خدا شکر. خیلی دخترای عزیز سلام داشته باشید. پیره جواب کنیم یا سوالاتید من سوالاتون به جواب دیم. اینترنت به حد باشد میچسبد افیرم میچسبد. خیلی دخترکا در همین جا افیری امروزمانه با آخر میرسانیم. تا افیرهای آینده سلامت باشید، سر بلند باشید. به همتون تشکر زیاد برای سخنهای خوبتان، دعاهای نیکتان. در امان خدا باشید. خیر تا نوارهای